ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон хонаи иҷора, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранбада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Турсунзода, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Тисор, Ёвон ва дигар территория ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира ҳастанд ки аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависед ки аз кадом шаҳр ноҳия ба шумо хона, замин дар кор аст. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем ва курси имрӯза 147 сомону 50 дирҳам навор аст мегӯем. маромад дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания яка Ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияи Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дигар компанияҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорад ки метавонад ки бори мошини майда ки борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. аз территорияи Москва, Московская област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка ака Ёқуб компания боварӣ аст, маълумот ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки ноҳияи Регарда дар ноҳияи Караток гуфтагӣ аст соҳибаш. шаҳри Турсунзода, ноҳияи Караток. бештар маълумотша шумо занг занед, шумо фаҳмода метиҳанд. ҷош ҷои хуба мегӯяд. ҳамагӣ 10 сотиқ замин масоҳат аст ки 14 хона кардагӣ ки пеши хонада мақсад ки хеле ҳастай веранд, калидор, ошхона, баня дуруштай. даруни хонаҳо мегӯяд 5 ба 3, 4 ба 3 ҳастай, ҳам хеле даруношон дӯстон ва кухни ҳамаш дар дуруштай. ҳаммон кухни дуруд астай. хонаҳо хеле чӣ хеле дестем, мақсад ки шкатур кардагӣ аст, бисёр кардагӣ, фақат дар трезаву рангбор ҳамин хел корош мондагиай. гирдванашда одамо зиндагӣ дорад, мағоза ва дигар чизои лозимӣ дар наздикиша, об, свет дорад. срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомоние ки бо муомила дорад. нархи 270 та савдо дорад. ин ҳамин рақамҳои расмӣ аст ки 24 соат ҳамин рақамҳо кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp пайваст доранд. шахсоне ки мехаред WhatsApp дар нависед, занг занед, ба шумо ҷавоб метиҳам ва қайдтон муомила мекунанд. 270 та савдои худ дорад. срочна маромад занг занед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи политехникум пеши Калисавойда. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 55 квадрати метр, боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонти нав. нархи квартира мегӯяд 281 000 сомоние аст, бо муомила дорад ва рақамошон мегафон. наздикишда мақсад супермаркет, мағозаҳо ва банк ва дигар чизо дар наздикиша. тарафи политехникум пеши Калисавой гуфтагӣ аст. инчунин мегӯяд документҳои квартира 100% документ дорад. нархша чӣ хеле 281 000 сомоние аст, бо савдо дорад. маромад дар рақамошро занг занем, маълумотҳои пурра ва аниқша гирен. дӯстони азиз, шумо дамагар ҳамхари квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, ягон мақсад замини холӣ, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои эълон дошта бошед, маромад рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора полисияш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, деҳаи ҳаёти Навда. 6 сотиқ замин масоҳат аст ки дудар хона кардагӣ аст ки хонаи коробка ва об, свет чамаса мега фақат ки мегзаронӣ. 6 сотиқ замин, замини ҳамвор ва дудар хона
ноҳияи рудаки деҳаи ҳаёти навда. нарша мега 115 000 аст. боз муомилаи хубам дорад. омада мега аз пеш бинен, яъне бу арзон мекунем, маслиҳат мекунем. дӯстони азиз, маълумотои пурраша нагуфтам, мақсад бо дигар маълумотош нестай. рақамош аст, мегафон кор меа, шахсоне ки мехарем бо пурра када гирин. аз кадом шаҳр, ноҳия шумо дар хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар таги видео мо нависед, мо дар видео оянда ҷудо када бартон пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри бухтар, дар кӯчаи ваҳдат гуфтагӣ астае, соҳибош. духонага квартира астае ки дар 5 ошина қарор дорад, 52 квадрати метрае. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. обшим шаҳри бухтар, кӯчаи ваҳдат, 14 квартираи 86 хеле. ҳай маълумотои пурраша аниқ када мегирин. нархи квартира мега 250 000 сомон аст. боз муомила дорад ва ремонтчам ремонти хуб астае. рақамҳои соҳиби квартира, рақамошон билайна, метавонед ки бо занг занед маълумотои ва аниқ ва пурраша аз соҳибашон гирен. харидорӣ аниқ мегаҳад. дӯстони азиз, фақат ба хотири меҳнатои мо ялайки бепула фаромӯш накунед. гузорен аз куҷое ки квартира, замин ки дар кор бошад, нависед, ёфтаем, пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочна қарор дорад дар ноҳияи вахшда, обши районда, назди андози ноҳияи вахш гуфтагӣ аст, соҳибош. духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад, 40 квадрати метрае. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, душавой, сета балкон, ҳамаш аделни ҳастае. об ва свет мегад 24 соат мегад ҳастае. хоб, территорияи ноҳияи вахш, кӯчаи қаҳрамонов 25, назди андози ноҳияи вахш мебошад. духонага каледор, кухни, ҳоҷатхона, душавой ва се балкона. ҳамин хел навистиам. нархи квартира мега 200, боз муомила мекунем ва рақамош аст, мегафон аст. кадом ида ки аз ноҳияи вахш квартира ки лозим бошад, маромат шумо занг занен, шумо да фаҳмода метавонед. тоқа суми холия мегад срочнае. об, свет 24 соат. ин маълумотро аз соҳиб шумо пешкаш кардагӣ, мо ба шумо расонем, маромат занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочнае бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар тарафи алмосӣ гуфтагӣ астае, қишлоқи шамбарӣ. 8 сотиқ замин масоҳат астае ки 5 дар хона кардагӣ астае ки об, свет дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хоб, дарахтони мевадиҳандаам дорад, пешхона навес. хай хона барои зиндагӣ 100% бо ҳамаи чизе чораш мегад фурӯхта мешавад. шаҳри ваҳдат, ҷамоати алмосӣ, қишлоқи шамбарӣ, хонаи 97 мега, соҳибош. ҷои ҳоҷатхона, баня, кухни, ванна ва подвал, обанбор, ҳамаш аделни. кухни дорад, ванна дорад, ошхона, подвал ва ҳоҷатхона аделни. нарша мега 190, боз муомила дорад ва рақамошон аст дар поини видео. шахсоне ки мехарен маълумотои пурраша гиред. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатои мо барои шумо мақсад тайёр мекунем. лайка дареғ надорем, гузорен навора падисаш кунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки қарор дорад дар маркази шаҳри ваҳдат. аниқтар маълумотша нагуфтан тариқи телефон. духонага квартира астае ки дар 5 ошина қарор дорад, 56 квадрати метрае. об ва свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтҳои замонавӣ. обшим квартира тайёра медоред, фақат зиндагӣ мекунӣ. акнун дар маркази шаҳри ваҳдат ки ҷошта нагуфтиам, бо хайхтон аниқ када гирин. нархи квартира мега 255 000 сомонӣ астае, бо муомила дорад ва рақамошон мегафон астае. шахсоне агар аз шаҳри ваҳдат агар квартира кофтиса бошад, агар шумо метавонед занг занед, маълумотои пурраша гирем. бо нашод сумош мега муомила дорад 255 000 сомонӣ. ина рақамошон мегафон ахираш 01. маромат тамос гирифта, маълумотои пурраша аниқ када гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки қарор дорад дар ноҳияи рудаки, ленский район, дар маркази ленский районда. духонага квартира астае ки дар 5 ошина қарор дорад, 38 квадрати метрае, бо об, свет таъмин астае. хай ҳама чизи лозимӣ ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, калидор. агар ягон сехонага ҳам боша мега, ба сехонага алиш мега ремонтуш хай
мақсад на зуд на безе ремонти средняя барои зиндагитон або помидора мешавад. нархи квартира мега 250,000 сомонӣ аст. боз муомила дорад ё ки ба ягон сехонага мега алиш мекунем, болоиш мекад маслиҳат мекунем. ба сехонага алиш меша, болоиш маслиҳат. Ленинский район, маркази шаҳрда. ҳасте рақамошон мегафон метавонед ки маълумотои аниқша гирефт. фақат алиш мекардаго ки мехаридаго дигар вариантҳо мекад неинтересния. Марамат боқимонда маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки бояд яга қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 13 микрорайон лаби роҳ. духонаги квартира ҳастае ки дар 5 ошина қарор дорад, 50 квадрати метрае. бо об свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, хайр ремонтам ремонти хуб астае. шаҳри хуҷанд 13 микрорайон дом дар 5 ошина. нақша мегӯяд 285,000 сомонӣ астае. бо савдо дорад, илтимос мекард одамони коргаре мегӯяд фақат харидории аниқ мегӯяд беҳуда телефон накунед мегӯяд соҳибшон. 285,000 сомонӣ астае квартира бо савдо дорад. маърамат ба кадом обуначиёни мо, ба кадом подписчикои мо ё ки ба ягон шиносои мо агар квартираи хуҷанд лозим бошад, маърамат шумо занг занед, арзон ва муомила мекард, срочна мекард. маърамат. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, номи пешинаш ноҳияи қумсангир, деҳа ё ки ҷамоати махтумқулӣ. хай шахсоне ки ба фикри фаҳмидан ҷамоати махтумқулӣ. 20 сотиқ замин астае ки фундаментҳои хона рехтагӣ астае. я медонед як қариб ки 14 хона намедонад фундамент рехтагӣ астае ва инчунин шебен қум санг дорад. 5 дар хона будай обшим ҳисоб кардем. 5 дар хона фундамент, 20 сотиқ замин, як так калидор, ошхона баняшкати гирда шуда одамо зиндагӣ доранд. ноҳияи ҷайҳун яъне ки қумсангир, кӯчаи махтумқулӣ лаби роҳ дорад. нархш мегӯяд 49,000 сомонӣ астае. боз муомила дорад ва рақамошон астае. тисел кор мекунад. метавонед ки маълумотои пурра ва аниқша аз рақамошон гиред. дӯстони азиз, шумо дамагарам хай рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, квартира, мошин, чизе ки боша маърамат рӯй кунем, мо реклама мекунем ва аз куҷое ки хона дар кор нависем, мо пешкаштон мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои онда худо нигаҳбон.